Время сколько там? Что? Время сколько? Время? Сейчас. 5 минут подожди, 1:00 будет, братан. Сколько? 5 минут подожди, 1:00 будет. Это сколько? Амаки 5 такам як чаме шавабауси. Без 5 час. Без 5 час, братан. Без 5 Вот час. ты голова твой святой, да. Не думам, братан, ма уиравон ме дунум русира бузаюби ма дамерава. Мардера медонум ки бая ҳаррастиш талхаи одамои гирдинавош мекафа. Аммо вале лекин хидиш ай ҳаррасти заниш талха кафай. Аллоҳ паноҳ бидору аютари види зано. Барои тарбияи зан муҳим нестае ки боксёр бошӣ. Бояд шахмат аз зурбозӣ кунӣ. ҳурмат эҳтироми шавҳара ба ҷон овардан ин маънои ӯро дорад ки ту Аллоҳа намешносӣ ва ҳурмати эҳтироми Аллоҳа ба ҷон намеорӣ. Муҳтарама апаҷоно, хоҳарҷоно, очаҷоно, просто намехоҳам ки рӯзи қиёмат қатъи моро каждум бихезем. барои ҳамуқаш шавҳаротона, мардакҷонотона ҳурмат кунед. Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон. Зинда бошед. Наверен хона Усмон. Мерем ака тамома тайёру рафтем. Ура чо мекини партои дастохи? Чува парто мака як ягон кинои зурай супер намсондага мерам хонада дивидира мемонам ён ба мекунам. На самом деле ты хайвон буда. У ай болгарка чхели диска. Диски болгарка ю. Биахр.